Сафорати Тоҷикистон дар Афғонистон мегӯяд дар меҳмонхонаи Интерконтинентали шаҳри Кобул ҳеҷ шаҳрванди ин кишвар зиён надидааст. Шарофиддин Эмомов, сафири Тоҷикистон дар Афғонистон, рӯзи 22 январ дар суҳбат ба радиосӯдӣ гуфт, хушбахтона дар ин ҳодиса ягон шаҳрванди кишвари мо осеб надид. Ӯ гуфт, пас аз ҳодиса ки гуфта мешуд шаҳрвандони кишварҳои хориҷӣ кушта шуданд, Сафорат ба мақомоти Афғонистон тамос гирифт, вале мақомот гуфтанд, ки дар миёни осебдидагон ва кушташудаҳо шаҳрвандони Тоҷикистон нестанд. Эмомов афзуд, ки бархе аз меҳмонони хориҷии ҳотели Интерконтинентал тавассути душанбе ба Кобул парвоз карда буданд ва шояд аз ҳамин ҷо ҳадсу гумоне пайдо шуд, ки дар миёни осебдидаҳо тоҷикистониҳо ҳам мебошанд. Тибқи маълумоти расмӣ дар ширкати ҳавопаймоии Камэри Афғонистон шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам кор мекунанд. Вазорати умури дохилии Афғонистон мегӯяд, дар натиҷаи ҳамлаи рӯзи 20 январ ба меҳмонхонаи Интерконтинентали шаҳри Кобул 30 нафар аз ҷумла 14 шаҳрванди хориҷӣ кушта шуд. Сухангӯи вазорати умури хориҷии Казокистон Анвар Ҷайнаков гуфт, дар ин ҳодиса шаҳрванди 39-солаи ин кишвар ҳам ҷон бохт. Ба гуфтаи полиси Кобул, шахсияти 9 украинии кушташудаҳо муайян шудааст, ки бештарашон кормандони ширкати ҳавопаймоии Камэри Афғонистонанд. Мақомоти амнияти Афғонистон гуфтанд, ки шумори воқеии қурбониҳо метавонад аз 30 нафар бештар бошад. Масъулияти ҳамла ба Интерконтиненталро, ки дар он конфронси байналмилалӣ оид ба технологияҳои нави иттилоотӣ ҷараён дошт, ҳаракати таҳшатафкани Толибон ба зимма гирифт. Ҷангиён ба воситаи ошхона вориди тарабхонаи меҳмонсаро шуда ба сӯи муштариён оташ кушоданд. Ба гуфтаи сухангӯи Толибон Забиҳулло Муҷоҳид, ҳамла мебоид шоми 18 январ ба вуқӯъ пайвандад, вале он рӯз дар Интерконтинентал тӯи арӯсӣ ҷой дошт ва Толибон барои ҷилавгирӣ аз қурбониҳо миёни афроди осоишта ҳамларо ба таъхир гузоштанд.